бисёрам анҷом меёбад. Кай зан мегиред? ма як бигем ки рӯзига Шаҳриёр, ман шуморо шахсан табрик мекунам. дар таги домо ароба қати севда биё гуфта дод задагӣ ма сев фурӯхтагием мақсад ки бале не ма дар душанбе будам мақсад ина яҳё занг ресай Номаша гиру гӯшшакаш. масалан ҳами тоҷикистонда ҳофизош 99% диздӣ мехонанд 99% ягон чиз мақсад сахт нараса и гап ма эй бечора дили ман эй садпора дили ман макони дарду ғам гашти хазон гашти дили ман ҳатто $500 гуфтум ма метам мада надод чӣ ба дурӯғ мегӯӣ мада када будиам ки ма ягон инсона ҳатто намегӯм ки чӣ ба ту хонд занг намезанам ки чӣ ба хонди. дӯстони азиз имрӯз барои шумо мо як бародар ҷумъахона тавсия метавем ки бародар барои шумо студентский билет тайёр мекунад. Шуморо метавонад ба тарзи онлайнӣ дар донишгоҳ дохил карда бе ягон ҳамбудӣ 1 сол дар ҳудуди Москва бигарден. Намеҷа рақамҳои мондагиам занг бизанед, зан ва мард будан фарқ надорад, син сол буданам фарқ надорад. Фақат ин ҳамин WhatsApp дар занг бизанед, чӣ ҳуҷҷати лозима аст равоншон мекунем. Дар муддати 1 ҳафта студентский билети шумо ки тайёр кишид ба тариқи почта ба шумо равон карда мешавад. ин ҳамин дар ҳоли занг бизанед, номи канали Меҳробро гап занед, ҳатман скидка дорад. дӯстони азиз, мо авиакассияи худро куш шудем ва акнун метавонед бо нархи арзондастас аз мо харидорӣ намоед. Авиакассияи Манижабону 24 соат дар хизмати мо ву шумо аст. Пас шумо бемалол метавонед ки занг занед. Ногуфта намонад ки агар аз як оила падар модар инчунин фарзандон метавонанд оилавӣ яъне семейни вориди дигар шаҳрҳои дунё шаванд, шумо метавонед тахфифҳои бобогиро соҳиб шавед. Авиакассияи Манижаб беҳтарин авиакассияи боваринок дар рӯи дунё. Як саломи гарм аз Бохтари Бостонӣ ба кулли подписчикони канали Меҳробро. Барномаи мо Ситорарез ном дорад ва меҳмони барномаи мо ҳастанд ҳофизи бисёр ҳам хушовоз, оне ки ҳамагон аз хурд то бузург мешиносанд, дӯст медоранд ва санъаташро қадр мекунанд, Шаҳриёр Давлатов аст. пеш аз оне ки барномаро шурӯъ кунем, пеш шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи худ. Рустамҷон, аввалан хушомадем ба Бохтари Бостонӣ. Зинда бошен, раҳмат ки мақсад қараи дароза тай кардем омадем ба хотири саломи хума ба канали Меҳробро мерасонам, ба подписчикои Меҳробро мерасонам. Зинда бошен, хуш омаден. Шаҳриёр, шумо медонед ки подписчикони мо шуморо дӯст медоранд. Бале. Ва ҳар гоҳ суроғ мекунанд ки Шаҳриёр куҷо шуд. Бале, бале. дар ҳақиқат Шаҳриёр муддати зиёд аст ки дар шаҳри Бохтар иstiqomat мекунад ва кам кам ба Душанбе меравад, онҷо пайдо карда натавонистем. Ва мо маҷбур шудем ки дар анамин пости шаб ӯро бо як азобҳои зиёд пайдо кунем ва ба меҳмонӣ даъват кунем. хушбахтона даъвати моро пазируфтанд ва иҷозат доданд ки мо ба барнома меҳмон гардонем. бори дигар аз ин эҳтиром ошод ҳастем. Саломат бошед. ва Шаҳриёр, медонед моро чӣ иҷоб овард? Якчанд саволое ҳастанд ки мо мехоҳем ки посухашро дар анами чашми тамошобин дар пеши дурбини мо гуфта бошед. Хай кӯшиш мекунем мақсад хуб саволо ба кадом андоза ба мақсад чӣ аст ҷавоб метавонем. Чанд рӯзи охир анамон пешравии ҳунари шумо дар чашми тамошобини мо зиёд расида истодааст ва зиёд боз ака ҳами блогерҳо ҳам хеле ки вақте ки пешравӣ накардӣ намекувонанд. Агар як ягон пешравӣ кишид баъд мекувонанд, мақсад меованд. Шумо одат кунонда будед. Солҳои 2015-2014 авҷи ҳунари Шаҳриёр беҳад баланд буд ва аз ҳамон замон тез навгонӣ мекардед, клип мекардед, мардум ҳамин хел як одат карда буданд. Рост, ака як гапае ки ва соли 2013, 14, 15 ӯ соло гап набуд. Ӯ соло гап набуд то 2017 ҳам хел чӣ хел бигӯм ҳам ёш будем, ҳам мақсад ки дар сар ягон проблемаи дига набуд. Фақат чӣ буд? Ҳам хоб мехестем, фақат чӣ кор кунем ки як навигарӣ кунем. Ма Рустамҷон як худ доз аймада хубтар медонӣ, ӯ вақт журналисти чӣ будем? Газета будем. Як ҳафтада ё 3 та худо дургун накаме биромад байди клип ё 4 та. Баъд консертҳои рӯбарӯ. Бале, консертҳо ҳам рӯбарӯ буд. Мефаҳмам сабабаш ҳамие ки ёшӣ буд, баъд проблемаҳои мисол оилавӣ набуд мисол. Ба ҳамин хотир ҳозир хай худоро шукр як чанд соли охир бигем ма дар бораи мисол санъати худам мақсад навигарӣ накардам. Ака ҳами як 4 рӯз пеш ӯзе сар кардагием, ҳозир дам мақсад дум ба дум роварда мегирем. Ташаккур. Ин ҳам хабари хуш аст. Мегӯянд ки Шаҳриёр санъаткориро як тараф гузоштаасту блогер шудааст. шумо бовар мекунед? Бояд беҳтараш худаш ҷавоб диҳад. Не, ака блогер мисол
шумо чиро дар назар мебаред барои бозӣ мисол дар интернет мебинем бисёр конкурсҳо бозиҳои аҷиб мекунед. рост нигоҳ кунем ки мо бозира ба ма бозиёри бигем ки дуюм бозии худам рафтаистай ма бозиҳои дига одаморо мақсад чӣ хел бигӯм реклама мекардам ҳамин хел озе агар бигем ки ма просто барои мардум кардам барои пулуш накардам ин гап дурӯғ мешава ҳам хел аст ма ба хотири санъат мекардам ки агар ҳамин кор шавад агар ҳамин бозӣ шавад агар мисол маблағ шад дар санъати худам мисол дар суруду клипҳо мисол сарф мекунам мо якум бозие ки мисол барои мухлисо кардем рости гап мо фоида наёвардем ба ҳамун хотир ма санъатам камта ақиб монд мо накардем клип накардем сурудои нав накардем барое ки сум чӣ хел бифаҳмон сум буд суми мардум буд мо бояд мошиноро мегирифтем бояд конвертора туғрӣ мекардем бояд мардума туғрӣ мекардем агар ки мақсад ма навкиса мешидам навкисаро медонем агар ман навкиса мешидам ма пула ҳамаша мегирифтам дар санъатам мезадам ё мехӯрдум баъд ман халқда ҷавоб гуфта наметонистам амма вақте тайёр кардам ҳама чизро додум мо мақсад ки фоида набуд ба ҳамин хотир накардем хай дуюмш рафтаистай дуюмш даъкил баъд дуюм сеюм ба сол шида рафтан мегирад шумо хабар ма як чизам мегӯм ма як дар ҳама кор ма як феъл дорум ки ҳамин санъат дам ҳамин хел ба чӣ шидагиайда ма дар санъат бисёр қарздори мисол бигем қарздор шидагиюм дар ҳамин бозиам ҳамин хел агар ма то фоида набинам намебуромам ҳеҷ чиз мақсад дар санъатам ма қарздор шидагӣ будам яки мисол кӯшиш кардем кор кардем охир мисол қарздора барқарор кардем ҳамишаам ҳамон хел шаҳриёр овозаи чанд муддат пеш дар интернет гуфта гузаштан иҷозатнома доред бе иҷозатнома намеша ҳамин бозии мо чизе ки талабот мақсад қонун талаб мекуна ҷавобгӯ аст мақсад литсензия мисол ҷдмм ҳамаша мо мисол доираи қонунро кардагием чизе ки қонун талаб мекуна мо ҳамаи чизро дорем шаҳриёр атрофи ҳунари шумо мегузарем суруди менишастем рӯ ба рӯ ёдатон ҳаст бале чанд муддат пеш дар чашмамон як намудор шуд ҳарчанд поист додам мекобам намеёбам куҷо шуд рости гап просмотр бисёр гирифт ютуб бахилӣ кард маҳкамш кард чашм расид дар воқеъ рост мегӯед чӣ хел не ростик суруди ҳамин чӣ хел бифаҳмонам ин суруда бисёриҳо хондагианд ма шахсан худам дар ютуб дидагим як накам ай 10 нафар зиёд гитар қати хондагианд мақсад оригинал хондагианд ҳам хел кардагианд ва ин суруда ма хостум ки марам мисол тайёр кунам хай тайёр кардем клипа бировардем гирифтан мақсад тоҷики химон мақсад санъаткор ҳамин гирифт маҳкам кард дар тамоми дунё сурудҳои як нафари дигарро гирифта хондан тамоми дунёда ки намедонам хусусан ҳамин тоҷикистонда ҳофизош 99% диздӣ мехонанд 99% ягон чиз мақсад сахт нараса и гап ма мисол хичон медонам ку беям медонанд ҳам мақсад чӣ хел бифаҳмонам ӯзбекистон мисол аймо ягон чи гирифтагӣ боша афғонистон аймо ягон оҳанги мора кадагия хеле чиз мисол бале шоҳид ҳастем бале ҳастай мо ина шахсан ма ай ӯзбекҳора мисол оҳангша мада маъқулай санъатшона маъқулай ҳама чизаш маъқулай вақте ки ман мехонам ҳамун санъаткор худаш мега ки ма гап надорум мақсад ки жалд намезана вақте ки ҳамин мақсад ки ҳамин тоҷика чиша хондан дар кор нест сурудаша бале ҳамаи ҳамин санъаткорро тавсия метавонам ки ай тоҷика нахонем барое ки жалд мезанад шаҳриёр онҳо фикр мекунанд ки пеши пояшон рафта бо хоҳиши зиёд дархости зиёд ҳамон чизро бояд ба иҷозат гирӣ ба фикрам ман иҷозатам гирифтагӣ ҳастам номша намегирам вай вообще дар бораш ин қадакам маълумотам наметавонам ки буд ман иҷозатам гирифтагиам суруди пеш кӯҳна суруд мақсад ҳатто $500 гуфтам ман метавонам мада надод мегӯянд ки фолбин душмани фолбин асту санъаткор душмани санъаткор можна ҳамин сабаб бошад ягон рақиби шумо аст ёки душмани шумо аст ки нахост ки ҳамин кор не вай инсон да ман рақиб шидаам наметавона ман да вай рақиб шида наметавонам чунки мақсад ки ба син солош калонсолай
мақсад чия рустамҷон айтоҷика намер хондан дар кор нест. шумо пеши худ тасмим гирифтед ки дигар ягон суруди ягон нафарро намехонед. Не ина нигоҳ кунед сурудои ма мешава ман бисёр ҷода дидагим сурудои маро хондагиам шахсан ман фахр мекунам неми шахсан ман агар як суруд ма як кас бихонад занг заду дувой намекунед. не хеле гап нест ина касе агар ман када бошум да метавонад ки дар комментария бинависа ки ту чиба дурӯғ мегӯӣ ман дар када будиам ки ман ягон инсона ҳатто намегӯм ки чиба ту хонд занг намезанам ки чиба хонди хонд ош шава мақсад ки як фахр хурсанд мешавед. бале чӣ хурсанд намешавам. ин суруд кадом суруди ман ҳамҷа эълон наед кадом суруди ман ки меброяд пагашда ҳақ доранд ки бихонанд шад. сарандаҳои ҷавон бале ба забони худ аллакай шунидан ҳоҷат ба иҷозат гирифтану занг задан ба шаҳриёр нест. Метавонед ки бемалол аз репертуари сурудҳои ӯ дуздӣ кунед. не дуздӣ накунам хондан мегӯям Истифода бемалол. баранд. бале шаҳриёр дар дунё се нав дӯст мегӯянд. медонед кадомҳо? хайм хашинардагим ки нони ҷонӣ забонӣ дар ҳамин территорияи шумо чун шумо санъаткор ҳастед мушоҳидакор ҳастед ва мебинед кадом наваш зиёдтаранд росташро гӯед. рости гап ман ҳозир на чӣ хел бигӯм якта дорум ҷонӣ дорум. ака эркин бале беҳтарин якта шахс ҳастанд. ман дар ҳама дӯстон мақсад ман на вора на нонӣ гуфта метавонам на ҷонӣ гуфта метавонам на як ҳечи намегӯм. фақат эркин мақсад дар бари ман мисол дар қарати ман ҳастай ҳамчун продюсер ҳамчун бародар мисол ӯ аймад кирта секирта пеш пушидагиай мақсад ки мара ҳамин раҳ ҳастай мисол агар ман ин раҳ рафта иста бошум мара намемонам ҳамин раҳ мақсад ҳамин раҳ бира ҳамин раҳ хубай. ҳозир шумо гуфтем ки аз чанд қашид шаҳриёр дар бохтар мақсад зиндагӣ мекунад бале рост мегӯем ман рости гап бохтар меомадам наметонистум як соат зиёд истода намешудам падару модар хабар мегирифтум обратно мегаштум душанбе тӯли як бигем як 8 моҳ 9 моҳ мешавад ки ман дар ҳамин бохтар не ки душанбе пасти яъне ҳар рӯз ман бигем душанбе дар мешавад. мақсад чие ки қатъи эркин ҳамкорӣ кардан бародарӣ кардан мада хубтару бештар. шаҳриёр чун шумо пастиҳои зиёдро аз сар гузаронидед афтидед хестед вале аҳамият додед ки дар бари шумо киҳо монданду киҳо рафтанд. бале ман хабар дорам ки мегуфтанд ки тамом шаҳриёр дигар шикаст хӯрд дигар наметавонад ки рӯи саҳна барояд вале мебинем рӯз дар рӯи саҳнаед. як чизае ки нашоти шикаст рехти зиндагӣ одамизод ҳамада ҳаст шумодам шидагӣ мисол ҳамада ҳаст чунки мо мисол камтарак бо як кас ним кас мешиноса ай мо тез чашми мардум. бале мақсад дӯсти асосиро агар бигирем ин модарад дӯсту ҷураву рафиқи ҳамаш ҳамин модарад. модар ҳеҷ вақт фарзанда агар хубам боша бадам боша чӣ хеле боша модар намепартояд фарзанда модар намепартояд. ман рӯзоеро гузарондагим ки дар бари ман ҳеч камондагӣ нест ҳеч ка акма ранги мисол дигар санъаткоро мотам кардан намехоҳам мақсад чӣ хел бифаҳмонам ки модар дигар чизе. шаҳриёр ман низ шоҳид ҳастам ки модар муборизаҳои зиёд бурданд барои баланд бардоштани обрӯи шумо метавонед ки дар ҳамин чашми тамошобини мо ба модарҷони худ нигоҳ карда чанд сухани хуб гӯед. бисёр барномада гуфтагим ки очаҷон дар хоки под ҷонам ғам додам азоб додам ғам дода бошум медонам ки ғам додагиам мақсад хатогиҳо буд ёшиҳо буд мақсад метавонем ки маро бахшем ман шуморо беҳад бениҳоят зиёд ман шуморо дӯст медорам. мо ин хел шуморо ҷавоб намедиҳем 4 мисра суруди модар замзама мекардед бисёр хурсанд мешудем. очаҷон гирья накун ки мемирум ман бароят суханегар када бошам бубахшоям очаҷон гирья накун ки мемирум ман бароят суханегар када бошам бубахшоям очаҷона
آچا جانم آچا جانم. تشکر میگیم، احسان میگیم. سلام در حقیقت مادران ارزنده هستند و مادران رو دوست باید داشت. به قدر مادران رسیدن لازم است. و شهریار میگفتید که چون شما عادت کننده بودید که ما تیز تیز انما انتظار میشیم که کنسرت های شما کی برپا میشود و همراه مادرانمون تماشا رویم. اکنون وعده میدید که کی کنسرتی انما یکی خود رو پیشکش میکنید؟ اگه وعده مثال اوزی چخشی دگی اوزی وعده میتی اگر که نکردی در کامنتر سر میکنند. ما فقط اوزی قطعی با همراه ارکین توصیه گفتگیم که 31 دکبر در شهر دوشنبه کنسرت خود برگزار کردیم. یعنی که روزی سال نو. بله. در کجا؟ در شهر دوشنبه. بله در فیلارمونی دولت. من علاقه خبری خوش رو تماشابینیم شنیدم و هر نفر در راهی دور است تیار شود با 31 دکبر بیاید یک جای به کنسرت شهریار میرویم شاهد میشویم. بله. مهاجران عزیز، اگر عین حال ما رو تماشا دارید ما با شما توصیه خوب داریم. اهمیت داده باشید. ما مدتی دراز است که یک شرکت رو به شما توصیه میدیم. شرکت باخا میتواند که برای دکومنت های شما رو تخت نمودن شما رو به گرانیسا برده با سری بلند به جایتون برگرداند. پس به معلوم میتونید که به باخا مراجعه کنید. بسیار هم شرکتی باوریناک است. مرحمت شرکتی باوریناک، شرکتی باخا. البته سرودهای نو، آلبوم نو اوماده شدن. بله. چند روز پیش یک کلیپ نوی دیگری شما رو تماشا کردیم. چی نام داشت؟ با نام خسته. این نو است. بله. این سرود میبینم کلیپی خیلی هم جالب پیشنهادی مردم گشت و تماشای خوب بود. تا جای خبر داریم بسیاری ها در کلیپ یا اینکه در آن سرودهای خود دردی خود رو، زندگی خود رو جاری میکنن، همچون همکاری با شاعر میشود و همون روز همزمان میکنن زود به دل مردم جای مییابد. شاید سرود خسته هم حیاتی خودتون است، دردی خودتون است. رستم جان همین وقتی که همین سرود همون خطی همین کلیپش برآوردیم بسیاری در تای کامنتاریا رحمت برای مقصد سخنهای خوب بسیار قریب 99% سخنهای خوب بود که ما مثال شهریار دعوت با پیش مقصد که ما با همراه شما مقصد نویگری و سرشی دوشه مقصد خرسندی کردن. با کامنتاریا دیدم که این حیات خود شهریار نه خیلی نویسم حیاتی من نیست. خدا را شکر که در حیاتی من خیلی شیدگی نیسته. اگر شیدگی می بود ما پراموی میگفتم ما در فرق نداشت نه که این خیلی دمه شیدگی نیست. شهریار با شما هم خیترها می نویسن؟ البته گپای منفی در نظر یک چیزی خیترها در کینوی هندیست که می نویسن که ما کیم چی بیشتر کدام کلمه هاشون همین جان شما رو به نوک زبان میاره؟ ما نفری که ای مادر اقرات میکنه همیشه در کم ترک بسیار بگیم که مقصد این یک چیزی هست که ای کاری که ما میکنیم اقراتی وای با فکرم که در او بسیار گناهی بسیار وای میگیرد. مثلا مادر در اینجا یک همین کامنتاریا یک چیزی هست که بسیاریو میخونن بسیاریو اینا مثال بالا چی ما را یک تماشا میکنه کامنتاریا میدوره نگاه میکنه که چی گپه نه که ما بسیاریو مخلصای خودم در رحمت میگم که یک کامنتاریا بزه باشه همه کسا ویا مقصد جوشدا میشنونن که باید نشوند که چیز همین خیلی گروه هم داره؟ بله. نه ما گروه ندارم مقصد من نمیشناسم وای را مقصد بالا چی ما که هستن میخوان که دام درو باید گپی قبیح نباشه. آدمان اینترنت تحقیق کردن که همون نفران خیتر خودی ها بودن، بیگانه نه، بیگانه با ما و شما کار نداشته است، یا اینکه همسایه یا اینکه همصنف همون جورش یا اینکه یگان نفره که با ما دشمنی داره. شما همین چیز رو راستیگه ما اگر چیزی را که نمیدونم چیزی را که مقصد ندیدم گفتن نمیتونم که همسایه ما بود یا دوستی ما بود یا برادر ما ایشه گفتن نمیتونم. خیلی آدمیزاد به دشمن نمیشه همه آدمیزاد دشمن داره. خیلی هر کس مثال فکر عقیده خچه میخواه که در هم کامنتار بیان کنه. مثال ما معقول نیستم نمی شخصا شما ما در معقول نیستین ما شما را تماشا نمیکنم. اگر دیدم تون میگذارونم تمام معقول نیستین تماشا نمیکنید؟ نه مثال گفتم مثال ما برنامه شما را بسیار تماشا میکنم. مقصد که معقول همون برنامه که شما میکنین معقول مثال در کدام چی گفتم همین اکتورای مثال همه من برنامه شما فقط نه من هم آبش همه را چیزی که معقول است تماشا میکنید. بله مثال کدامش که معقول نباشه یا تلایکه یا نمیمونم شم مثال میگذارونم تمام تماشا نمیکنم. هست آدمایی که باید گپ شپ بزنه
бад бубурая бирава мақсад ҳам хеле одамо аст не ки беҳтарӣ ҳам намешавад зиёд гапҳои хуб ва дар ман гапҳои хуб зиёда метавонед ки ина клипи нав баромадаги ман ҳамаи комментариёшро бихон ма дасти худам дар мисол бо админам дорем ҳамагӣ сета ё дута удалит кардагием тамом ҳамонам гапи қабеҳ буд удалит кард дигар ҳамаш истудагия ягон гапи безеб нест ҳама гапҳои хуб дар тӯйҳо ҳам одамон ниёзманд ҳастанд ки маблағ надоранд бале меравед чӣ хел бигӯм мисол ҳастак инсоне ки мисол ниёзманд якимаш ниёзманд набоша вай ҳофизӣ намекунад фикршам намегирад ки ман ҳофизӣ кунам ҳамун зан мисол мебаранд ягон қалинге ки мисол ба чени зуратш метиҳанд ҳамхел мебаранд бе ягон ҳофизӣ бе ягон дабалдубул мебаранд ҳамхел ҳаста и хеле бисёр аста фикршам намегирад ки ман ҳозир ҳамин шаҳриёро гап занам мисол меоям барои ҳамин мада бисёри баъд гуфтагӣ неста кадомиш ки шароит ба че мисол имконият шароит гуфтагия ки ака ман ҳамин қадар дорум дар мисол ҳамин қадарум ҳамин қадар метавонем ман рафтагӣ гузаронагӣ шаҳриёр мегӯянд ки ҳар касе ки гузаштаи худро фаромӯш мекунад ё одам нест ё аз ин олам нест вақт замоне ки сароянда набудед шумо чӣ корҳо анҷом додагастед рустамҷон и гапҳои кӯна и ма бисёр гуфтагӣ ма дар зиндагӣ ай синфи нуҳимӣ ма фақат меҳнат кардагиам меҳнат дар кадом соҳа меҳнат ма тилофурӯшиам кардагиам беҳтарин обув савдо кардагиам телефон созкунӣ кардагиам дар таги домо ароба қати севда биё гуфта дод задагӣ ма сев фурӯхтагиам мақсад ки бале ака гуфтем ку одаме ки мақсад гузашташа бале ба ҳамин хотир ё западлогӣ нест да мардак албатта западлогӣ и худаш як хонагиё гишна бимонанд фарзандат гишна бимонанд и уже западлогӣ вақте ки мардак кор мекуна и западлогӣ надорад шуморам хешу табор ёру дӯст ҷонатонро ба лаб овардагӣ ҳастанд ки дар тӯйҳоямон бепул биё чун мо як барандаи оддӣ ҳастем лекин моро ба тӯйҳояшон бепул мебаранд лекин ҳамин чиз сахт мерасад рафта рафта шуморам ба бепул даъват мекунанд хештабор ака хеш дангал пул талаб мекунед не ма хештавор рости гап бисёр рафтагием хештавор да сум гуфта намешавад хештавор фақат мисол ака як гапае ки ҳамин дар хештавор хизмат накунӣ дар як ҳамсоя хизмат накунӣ дар як казга хизмат накунӣ дар кӣ мекунӣ ака ай мо чӣ мерафтае ки ҳам мерафтаем як масал аппаратура мемонда будем як замзама мекардем ҳеҷ гап пули бачаҳо ки метиҳад пули бачаҳоро худам бисёрш агар бачаҳо ки бифаҳманд фаҳмонам ки мисол хай инаи тағоима ё инаи амакима инаи фалония мисол хай бисёр хай ваям зиндагӣ дорад масал доирачиву скрипкачи ваям зиндагӣ дорад ягон ним ставка мумкин ки метавонем дорам хеле беҳтарин ва шаҳриёр дар ҳақиқат хислатҳои хубиятон бисёртар ба атрофиён маъқул аст ё ки гандагиятон ма рости гап на аудиторияи ман бисёр муҳити оиларо дар назар дорам дӯсторо не оила кадом хислати шуморо дӯст медоранд кадомашро хислати ма хай и хислата фақат аям хонагиё президент дар кор мара ҳама хислатҳома дӯст медоранд мақсад ки ма ҳатто фарзандои додарам мара дада мегӯянд ҳамаш дада мегӯянд ба хотире ки ман бисёр кӯдака дӯст медорам хай ки кӯдак чия ҳамин як ду бор тангаш метиҳӣ мисол дигар уже по омӯхта мешавад хислатҳои бади ма як дута сета буд ҳамиё пас саршид ма дигар мисол хислатҳоро партофтум модари ман ҳамқа хислати маро мехост ки ман накунам ҳамуро ма аз бараш гузаштед бале бас кардам дигар накардам яҳёҷон калон шудааст фикр мекунам мактаб ҳам рафт чанд синфи 4 шумо дар бараш ҳастед ёрдам мекунед бале занг мезан ки дадаҷон пули китоб де бале хай ҳамам пӯшоку ҳам чизе ҳаст ман худам мекунам пештар хабар доштам ки рӯзҳои ҷумъа шумо ба хона меовардед чаро чанд ҷумъа шуд намебиёред не ман дар душанбе будам мақсад ина яҳё занг зесай номаша гиру гӯшашакаш мақсад ки оли бачаҷон ма мебардорем мақсад чие ки ман дар душанбе ки будам иҷа мисол ман мебинам ша тез мебинам ша ӯ рӯзо қатим буд ӯ рӯзо як консерт рафта будем қатим буд душанбеда дер ки медидам рӯзои ҷумъа фақат махсус мегирифтам меовардам ай каникулӣ ки буд дар каникулӣ қатима будам духтармам буда шоҳид будем дида будам
ана коз мактаб ки сар шид агар хонаи ма ки бия хоб куна баъд мехеза ки мисол агар ранги дадаш бихеза агар мехеза ки мактаб бучидаги хоболу дар ҳақиқат вақте шумо дар тӯйҳо яҳёҷонро сурудхониашро мебинед ҳамчун падар хурсанд мешавед не барои чӣ ғамгин мешавед ман ин гапа дар бисёр барнома гуфтагим ки истеъдоди нотакрор дорад ман намехостум ки алло яҳёҷон оз занг мезану бачам барнома дар имрӯз занг мезану не оз буд мекунам дар бораи яҳёҷон мақсад санъаткор шиданашам ман намехостум ман ҳам кӯдакиш мегуфтум ки санъаткор бояд нашавад хаяка шид хун ин ҳам хебудае ки мақсад гардонда намешавад гардонда хай бо мактабша буд куна бо мебинем ки бо киҷода мисол дохил кардан дар кор мақсад ки ҳами санъата чӣ кардан дар кор нест мақсад чӣ бифаҳмонам и санъата мо хобиш мекунем мақсад ягон дигар чизо хондондан дар кор да шаҳриёр садои хуб дорад симояш низ хеле ҳам ҷаззоб аст ва чаро бори ҳардуятон дует намесаред вақт намерасад вақт соат дорам то имрӯз ин идея дар сари шумо набуд буд бо ҳамроҳи эркин як чанд бор эркин мақсад як сурудакора мемонад ки биё ҳамин суруда мақсад бо ҳамроҳи яҳё тайёр кунем ман мегӯям ки камтарак бародар тоқат кун ҳамин вақт дорад мақсад як чизае ки нав овози яҳё уже мақсад ҳамун чизаш чӣ шидестай мақсад пра шидестай як камтарак дигар агар ҳам праи хушвақ шавад ки ба овози ман мақсад туғригӣ бигирад баъд мо метавонем ки ягон чизи мисол дар бораи ватан мисол дар бораи модар хай ягон чи ба замзама мекунем ман фикр мекунам ки 1 миллион аллакай навишта шудааст мумкин бояд фурсатро аз даст надод бояд истифода бурд мумкин шаҳриёр биёед тамошобини мо азбас ки аз муҳоҷират ҳастанд аз тамоми давлатҳои дунё моро тамошо мекунанд зиёд дӯст медоранд ки бо садои зинда суруд замзама кунем чӣ мешавад ки аз суруди наватон хаста 4 мисра хонем то ҳама табамон болида шавад марҳамат ман аз ишқи дуруғи ту дидам танҳо азоб буда ман аз ишқи дуруғи ту дидам танҳо рӯзои сар надошт маъно будани ту канори ман дуруғ будӣ канори ман дуруғ будӣ канори ман дуруғ буд эй бечора дили ман ای صد پاره دل من مکانی درد و غم گشتی خزان گشتی دل من خسته و نالانم زی دستی تو ин суруд чанд рӯз пеш дар ютуб канали шаҳриёр давлатов баромад ва ман тавсия медиҳам аз тамошобини худ ки ҳатман клипро тамошо кунед иншоаллоҳ табатон болида мешавад шаҳриёр дар соли 2024 ваъда дода будед ки тӯй мешавед 2024 ҳам анҷом меёбад кай зан мегиред ман як бигем ки ростига дар нашоти ҳами тӯй мақсад барои зангирӣ 24 не ман 23 22 23 24 ваъда додистам неки як чизае ки худованд ки розӣ набошад бо бисёр одамо мегӯяд ки ҳаракат мегӯянд ки худованд гуфтагиай ки ай ту ҳаракат ай ма баракат гуфтагиай рости гап бигем ки ман ҳамин соле ки 2022 23 ҳам хеле мегуфтум не ки ҳаракат набуд ҳаракат умуман набуд ҳамин соли 2024 кӯшиш кардастем ки иншоаллоҳ ки оила барпо мекунем яъне ба наздикӣ тӯи домодии шаҳриёр давлатов бале арӯс ёфте арӯс прайку худохват меёбед бале шаҳриёр фикр мекунам ки агар хотирам фиреб надиҳад ҳамин шабу рӯз шумо зодирӯз доштед ман рости гап рӯзи 7 сентябр бале шаҳриёр ман шуморо шахсан табрик мекунам ба як хотир ман шуморо табрик мекунам барое ки ман ёдам ҳаст ки шумо рӯзи 7 сентябр 7 сентябр таърихе аст ки ҳам шаҳриёр давлатов ба дунё омадааст ва ҳам мо бале инро бибинед хушбахтиро ки дар як рӯз рост омадааст ва муборак бошад ба шумо шумодам муборак шаҳриёр ҳар як инсон як хотираи фаромӯшшаванда дар ҳаёташ ҳаст чун шумо сароянда ҳастед бисёр хотираҳои
фаромӯшшаванд дар ҳаёти шумо чарх мезанад. метавонед яктаашро ба мо қисса кунед ки дар ҳақиқат ҷолиб бошад? ака фаромӯш нашаванда ҳаргиз аз ёди шумо намерад. бисёр ҳастай хаятша мегум мо нав ба наздикиам бигем у ҳафта шидак ҳамин вақте ки мо бозӣ мегзаронем кадоме ки чипта як эфир мекунем кадоме ки чипта бисёр бигира мисол якта табрикот шахсан ман мерам мегзаронам ҳамхели бале аки хеле доимӣ несту мақсад гоҳи барои подписчикои барои шарт буда бале барои балечко баъд як балечик мон мақсад ки зиёд харидорӣ кард баъд туи ҳавай бояд мерафтем баъд то рӯзи туя акаҷон падварӣ накунем ман гуфтам охир ман чизе ки гуфтам ман дар публика гап задагим ки ман мебиём якумш ки вай мада рӯдакӣ гуфт мақсад ки ноҳияи рӯдакӣ ман гуфтам ки рӯдакӣ мисол ай қирған ба рӯдакӣ рафтана ҳами шахсан мада ним соата мерасам ман расчёт гирифтам хай соати 10 саҳар сар мешидай ман расчёт гирифтам ки 10 саат шава 11 12 якда тамом мешава ман агар ҳами 11 дам расам хаям байнда ягон сурдак мехона мегардам мо мерем 11 да мерасем дар ноҳияи рӯдакӣ вай мебинам мега акаҷон хай соз тинс меша раҳмат рафтем мега ай қафои мошини вай ман ҳай мекунам худо дурӯғум накунад як 54 километр дига ҳамун сини ай рӯдакӣ хай рӯдакӣ ҳам калон аёхез 54 километр дига мерем хайс бо қати эркин будем ҳардумон раҳ рафтем хай раҳшам дур будай ҳеҷ гап не мо дар мақсад чӣ нест барои балечик мисол ваям барои мо шида мисол дастгирӣ кард ман мисол хостам ки дастгирӣ кунам мерем мардум ҳама ҷамъ шидагиай аппаратура нест мегум аппаратуратон канем мега охир бояд шумо биёрем ку вай мисол ман дар эфир гуфтагӣ будам ки ман табрикот вақте табрикот кишид ҳофиз мисол худаш қати навозандаш меравад тамом ваё нафаҳмидиян во ҳам нафаҳмидиян мақсад гапи мора баъд рости гап майли гуфтанд хонагиёшон ки раҳмат ҳамин қам омадем мо дидем та мақсад бишинем ягон пиёла чой кашидем хӯрдем биромадем рости гап камтарак нест дидам ки шаҳр безобита шудестай гуфтам ки биёҷа бародар ман ҳам хе мардакам ки як кас камтарак мисол зиқӣ куна мара намефора чӣ бояд ҳалли кор чияй гуфт намедонам гуфтам ҳозир ҳами шумо метавонем ки ҳамиҷа аппаратура ташкил кунем майли гуфтам 2 соат дар дури мошин ждат кардам аппаратура овардан мондан як қариб 40 минут хондем рақси бозӣ баъд гаштем омадем яъне шумо аз уҳдаи ҳамон шарти гуфтаатон баромадед вале онҳо дигар хел қабул карданд дигар фаҳмиданд ташаккур ин як хотираи фаромӯшшаванда аст албатта дар ҳаёти шаҳриёр ва шаҳриёр то ҷое хабар дорем шуморо мардуми ғариб зиёд дӯст медоранд чун сурдои ғарибӣ доред модар доред мавзӯи падар доред бисёр шахсиятҳое ҳастанд ки ин мавзӯъҳоро ҳатман бояд дӯст дошт шумо ба ин гуна одамоне ки дар ҳақиқат мухлиси ашадии шумо ҳастанд дӯст медоранд ҳунари шуморо чӣ гуфтан мехоҳед ака бе барномаи шумо ҳам худованд дар пошон хор назанад мақсад ки ҳами дарди ғарибира ман хидмам дидагиам аки чӣ хел дидагӣ ман 12 рӯз мерам консерт ягон мисол мерам ман ёд мекунам ватана 12 рӯз ки местам мақсад шахсан бигирем мара ягон давлат маъқул нест куҷое рафтам тоҷикистон ба худо куҷое рафтам мехоҳам ки ҳами абрат набигардам тоҷикистон биём мақсад мада иҷа комфортния иҷа мақсад маъқулай озодум ҳами хел худованд дар почаашон хор назанам доимо бо дуои модар бошанд ҳама вақт мақсад занг бизананд ай модарошон дуо бигиранд соқ саломат биёянд пеши падару модарошон мақсад ҳами дар бораи ғариб ҳамаи дуоро бикунӣ камай чизи бугӯй камай ташаккури зиёд мо миннатдории бепоёни худро ба эркинҷон барои шароити хуб барои барномаи мо муҳайё кардан дар ҳақиқат шаҳриёр дуруст қайд кардед ки тоҷикистонро бояд дӯст дошт дар ҳақиқат чӣ мегӯянд як ватани биҳиштосо дорем ҳар нафаре ки аз ватани худ менолад кур мешавад ва шумо дар поёни барнома қарор дорем ва баҳри тамошобини мо чӣ гуфтан мехоҳед барои обуначии масал канали меҳробпуро раҳмат ки мисол бисёр дар
комментария менависен ки шаҳриёро даъват кун дар мақсад безор мекунен ҳамеёра ба ё мехезан мақсад моро мекуванд. бале ҳазор раҳмат барои шумо. Дар ин видео ҳам бетараф набошен. Мақсад ки комментҳои худтон намонен, лайкҳои худтон бимонен. Аки мо блогер шидагием ку лайка бимонен. Баъд чӣ гуфтанем ки намедонам видеои шумо мақсад кай мебурояд, не ки бо рӯзои наздик мақсад истиқлолият омадистай. Истиқлолиятро ба ҳамаи шумо табрик мекунам. Чӣ гуфтанем, дар куҷое бошен, худованд нигаҳбонтон боша, саломат бошен, хуш омадед шумо. бори дигар иди истиқлолият ба кулли тоҷикистонӣ муборак бошад, чун ҳам шаҳриёр ва ҳам ман насли истиқлол ҳастем ва чун соли 91 сол истиқлолияти мо ҷашн гирифта шуд ва инро бори дигар ба шумо мардуми тоҷик муборакбод мекунем. Тансият бимонед. ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хотият, глянтови мастери ширкати Атоми. Дӯстони азиз, бисёр савол метиҳен ки дар ширкати Атоми дар ҳақиқат дар чанд сум якум бор харид кардан дар кор. Ҳозир моҳи сентябр аст дӯстони азиз. Агар ҳозир шумо регистратсия шуде, то моҳи март вақт доред ки якум харидто накунед. Дар ширкати Атоми маҷбурӣ харид нест, яъне ки ҳар моҳ шумо харид надоред. Ҳозир регистратсия шуде 6 моҳ муҳлат дорем ки якум харидто накунед. Чизе хосте бихарем. Агар ки дар 6 моҳ харид накарде, просто шумо аннулировать мешаве, ягон зарар надора. Метавонед айсар бо баъди 6 моҳ регистратсия шаве. Расходи кам дар ширкати Атоми асоси кора, яъне ки шумо зиёд сарф намекунед, вале дар муддати кӯтоҳ метавонед команда ҷамъ карда ба оиликои нағз бироед. Барои ҳамкорӣ бо мо дар ширкати корейская косметикаи Атоми ба рақамҳои мо бинависед, мо шумода пурра кора мефаҳмонем.